Салому алейкум, дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯза влог ма хостум аз корҳое, ки ҳар рӯз ма ба анҷом мерасонам, саҳарро ба шумо нишон тиям. Саҳар кати аввал фарзандора шикамошона сер мекунам, чои саҳаршона дода, баъдан анамихе мебурому гӯспандома каҳ мекунам. Анами бизе, ки дидестен, ҳамира ма худам калон кардагиам. Таваллуд кардагиш буду чашмай дачам хачен як кайфи даст буд, нигоҳш накард, ба бутилка анами қадар кардимша. И 2 сола ҳаёзӣ бизи хушрӯ. Ай гӯспанда ма биза бисёр нағз мебинам, гӯспанда оқа нағз намебинам. Ана иёш да иҷа ов хӯрдестиян, ови гармак бировардан. Да иҷа авиёсу ҷав далагандоя ҷоя кардагиям. Бузи вазбинум ҳамияй, ҳози ҳамаи бузон вазбинанд. Ба наздикӣ, ба фикрам, и таваллуд мекунад. Дамо ҳамихе ҳаво гармаки хушрӯ карда, -14. И барои мо беҳад ҳавои гармай. Камкамам хе агар маълум боша, барф боридаистай, оромӣ, шамол нест, ҳамихе беҳад хушрӯ, кӯчаҳо ором. Анамихе, дӯстони азиз, камкам барф боридистай. Ба фикрам, ҳоли бо барф тозакунӣ мебироем. Анаи пуштои дарвозаамон кӯчаи ором. Тобистон беҳад иҷои мо хушрӯи фасон мешавад, ҳамаи ҷо сабз мешавад, кӯчаҳо пури кӯдак мешавад, аспо кати пури асп мешавад. Иҷо ами анами пеши хонаи ма, ами параи хонаам, да иҷа памятникай, усу дига хона нестай, ҳастай, усу дурай. Анаи здание, ки аи пара мебинед, ду этажа, и корхонашонай, корхонаи ҳамин ҷое, ки мақсад барои гӯспандо ҷав дар кор боша, авёс дар кор боша, гандум дар кор боша, мерай, ай ҳамунҷо заказ мекунӣ, менависӣ, заявка метӣ, мебиёранд та. Анами пешхонаи мода аспошона мебиёранд, мемонанд, ҳафта ҳашта асп мебиёранд. Анами ҷода ҳуй метиянд, ами ҷода мегарданд аспо. А да и памятникшон 9 май, ҳар 9 май праздник мекунанд. Дар иҷа талабои мактаб омада шеърхонӣ мекунанд амихе. Дӯстони азиз, ҳозир ман иҷа районмон рафтестам. Ина автобуса мебинед, наздик кунам. Анами автобусда ҳозир ман савор мешавам, районмон мерам. Дар иҷа уже одамо дар остановка ҷамъ шудагиянд. Тамошобинои азиз, ман расидам дар районмон. Иҷа вокзалай, ина иҷа остановкаи калонай. Ҳозир ҳастай, мешавад, ки бояд ба вай бирай, ба такси то центра бирай. Азбаски кӯдакон қатим нестанд дар хона, дугонама фарёд кардагиам, қати кӯдако шидагия, барои ҳамиқа пиёда мерам. Пиёда як 5 минут пиёда мерай, 5 минута мерасӣ дар центр. Чанда сатсум да такси доданда, да ӯ сатсум бо ягон чиз мехарӣ. Вақт дорум, соати 3 автобус обратно мерава. Инами ҳамаи ҳама одамое, ки дар автобус буданд, ҳаваён фуромандаги, ҳама пиёда мерава то центра. Раҳи центр рафтан наздика. Камкам барф бурдестай, ҳаво гармаки хушрӯ. Ҳози мерем центр, яде чизи даркорӣ, соскои бутилкаи Фотима безеб шида, соскаи бутилкаҳоша гирифтам даркор, бо якду чизи зарур дар корай, ҳаваёра мегирама. Доида карда соати 3 обратно хона мерам. Ҳамихел, дӯстони азиз, имрӯз рӯзи саргардонии ман михе дар раҳрӯ мегзарад. Кӯдакода авқот тайёр карда додум. Дугонамам омад, катишон ба ҳазр чойпойшон тайёр карда додум. Дугонам боварӣ нокай, занаки беҳад нағзай. 4 сола шида ами деревниям, қатиш рафту омад мекунам. Фақат ами ду дона дугона дорум, ки рафту омад мекунам, кати ҳамаш рафту омад намекунам. Дугонам сигарет намекаша, арақ намехӯра, занаки тозаҳай. Барои ҳамин қадар вай боварӣ мекунам кӯдакора. Намехе. Он сейчас кем работает? Он таксует. Как идешь, себя снимаешь? Да. Мостик буду снимать. Так он таксует? Да. А что, адвокатом он что, не стал? И адвокатом работает. И адвокатом? Да. Работает? Ну, мы с ним как-то разговаривали. Я-то его знаю. Ну, хеле мостики зебо дорем. Инҷа тобистон беҳад хушрӯа. Ой! Бачаҳои ман дар мост барӣ метарсанд. Да, просто для себя. Красиво же тут. Летом, нет, ветом, ветом пойдет, да. Ну, не летом, а в сентябре, осенью. В марте надо его на подготовительный. Так ему уже 7 будет? Ну, летом будет 7. Ну, понятно. Сейчас надо. Подготовительный. Да. Так учим, это в деревню возить? Ну, сначала нам надо комиссию проходить, а потом это в школу. А маленький года 2-то уже есть? А нет, только годик 4 месяца. Маленький. Ходит уже? Конечно, 10 месяцев начала. О, хорошо. Вот сколько шкоды-то сейчас. Ну. Только успеваю, убирай, закрывай все. Лезем мы везде. Она умнее всех, все умнее понимает. Всех. Хозяйка маленькая. О. Спокойная, очень золотая ребенок. Ну, сплюнь, слава богу. Ну. Мальчишки, я очень мучилась. Что, боевые были? Ну, спокойные. Все трогали, все разбирались, разбросали, а это нет. А сейчас мальчишки ничего пока нет? Да, они уже помощники, вот, помогают. Ой, господи, время идет. Были бы со мной. Инҷа площадкаи нав сохтагиам, дӯстони азиз. Какие года, еще маленькие будут, да? Но. Ну, у тебя вот. Маленькие еще будут? Не-не-не-не, хватит мне. Она говорит, ну я и сразу. Поторопилась с ответом. Сколько тебе сейчас лет? 28. Сколько? Как тебя зовут? Саида. Как? Саида. Саида? Понятно, 28, да это еще нормально. Ты сама азербайджанка? Нет, таджичка. Таджичка, Якши Рахмат, да? А? Якши Рахмат? Но, попала. Но. Это наш писатель. Это как оно переводится? Не знаю. Якши Рахмат, как оно переводится? Хорошо. Хорошо? Да. Вот она не знает. Ой, не Бахшиши зиёд. Ман дар раҳ занакҳои одамои қишлоқи поёнгимо надидам, камтара қатишон суҳбат кардам. Ана иҷа ваймона районмона хали ёлка кадианда уҷа наздикна анам хали кадианда иҷа хушрӯ кадиян. Мо рости гап як моҳ зиёд шид районмона омадам. Иҷа центр мешава, ина уже мо расидем. Иҷа центра, да иҷа ҳама чи ҳаст, ҳама намуди магазино. И Марияра ҳаст, и одежда, обувь, и магазини светофор, И Монетка, и Фикс Прайс, ҳама чӣ ҳаст. Тамошобино, ҳози ма анами вай медурам, магазини беҳад калонай, «Всё для дома» навистагиай. Мада якта чиз дар кора, азямҷа медурам. Беҳад магазини хушрӯай, мада маъқулай, ҳама чизи дар кори хона ҳаст. Дӯстони азиз, дар иҷа ма обратно рафтаистам. Дар амира яду корум буд, шуд, яду кори дигам буд, нашуд. Анаи қулфакуро бинед. Аки и мостчон, мости вай ном дора, мости любви ном дора, где-там хали ном дора. Дар иҷа кадоме ки тӯй шава, меоянд, дар инамиҷа қулф мебанданд, навай мекунанд, как будто ки бояд як умр зиндагӣ мекунанд. Хали да уҷа горкаи калон кардиям, кӯдакҳо кататься доранд, бине. Мости любви шомайда, инҷада қулфакуро меоянд, мебанданд, да ҳами ихлос доранд. Беҳад ҷа оби хушрӯ меравад тобистон. Ман ай хона омаданда да дига автобус омадам, ана гози бо да дига автобус мерам. И автобуси дига қишлоқай. Автобусе ки мо омадем, автобуси қишлоқи худмон буд. Соати 3 ки мекуна, инҷа истодагиай, интизора, 8 минути дигай барои соати 3. Ана мехел инаи электричкае ки Новосибирск меравад, аиҷа интизора электричка. Соатҳои 3:07, ба фикрам, раҳ ки мекунад. Дӯстони азиз, иҷа ман омадам, намозак ман хондама, гӯспандома каҳ кардам, чизои даркорӣ ман гирифта будам ай ҳамон районмон. Анам хали макарон гирифтам, ҳозир тайёр мекунам, кӯдакои ма беҳад нағз мебинанд. Ана мехе, дӯстон, самый главный, анам хали орзу доштум, гирифтам, беҳадам хеле чизора нағз мебинам. Анакун ҳозир макарон тайёр мекунам, бачаҷонода. Макарон ҷӯшондастам, макарони да обпазидагира кӯдакона беҳад нағз мебинанд. Чӣ хел боре ки хушрӯяд. Рости гап, инами ма аз соли 2011 сол дар ами Россия зиндагӣ мекунам. Ман нав фаҳмидам, ки ана ҳамин хамири, ки мо барои самбуса тайёр мекунем, ҳамин хеле мефурӯхтиян. Якта харидам барои проба кани, ки чӣ хелияй ҳами. Ман нав фаҳмидам, ки ҳамин хели слоёный тесто мефурӯхтиян. Рости гапа мегӯм, ана якта гирифтам. Кози пага, иншоаллоҳ. Рости гап, барои ҳами духовкам сӯхтагӣ буд, розеткаш рафтам, корум буд, шуд, розетка духовкам асос кардем. Иншоаллоҳ, пагаҳ дар духовка ягон чизи ба мазза мепазем. Ина макарони мо тайёр шид. Кӯдакои ман ҳамин хели макарони обҷӯшидагира нағз мебинанд. Намедонам, ҳамин кӯдакои Россия ҳамаш ҳамин хел бошанд, кӯдакои шуморам ҳамин хели чиза мехӯранд, бе ягон, бигем, подлив, бе ягон гӯшт, бе ягон вай, бе ягон чизух. Инамихе обычный, инамихе макарона меҷӯшонам, ҳушон мерава. Барои ҳамин, дӯстони азиз, дар ҳамин ҷа видеома ба охир мерасонам. Ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон. Хоҳари исломии шумо ба дастгирии шумо ниёз дорад. Дӯстони азиз, кадоме обуна шудагӣ нест, подписаться кардагӣ нестай, ҳатман дар каналам подписка кунед. То видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.